Ассалому алайкум. Ман шуморо ба онлайн курси забони русӣ дар 3 моҳ даъват мекунам. Бо кӯмаки ин курс шумо метавонед забони русро дар муддати 3 моҳ омӯзед. Барои ба курс дохил шудан ба ҳамин номерҳое ки дар экран маълум аст, бо тариқи Telegram муроҷиат кунед. Агар ба шумо маълумоти пурра дар бораи курс дар кор бошад, шумо метавонед ссилкае ки дар описании ҳамин видео истодааст, бо тариқи ҳамон маълумоти пурраро дар бораи курс пайдо кунед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси имрӯзаи мо руси тоҷики луғат барои навомӯзон, дарси панҷум. Агар шумо тайёр бошед, дарси имрӯзамонро оғоз мекунем. Иду, иду, рафта истодам. Определённый, определённый. Муайян, аниқ. Конечно, конечно. Албатта, уже, давно. Уже, давно. Аллакай, признак, знак. Признак, знак. Аломат, отвлекать, отвлекать. диққати худро ба ҷои дигар ҷалб кардан. Сравнивать, сравнивать. муқоиса кардан. Невеста, невеста. арус, мёд, мёд. асал, муж, муж. шавҳар, люди, люди. одамон, кист руки, кист руки. панҷаи даст, воздух, воздух. ҳаво, огонь, огонь. оташ, дерево,
дерево, дарахт, лед, лед, ях, река, река, дарьё, вечер, вечер, бегоҳӣ, вчера, вчера, дирӯз, ночь, ночь, шаб, высокий, высокий, баланд, маленький, маленький, хурд, легкий, легкий, осон, короткий, короткий, кӯтоҳ, трудный, трудный, мушкил, лучше, лучше, беҳтар, полный, полный, пур. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо дарси моҳ рӯси тоҷикӣ луғат барои навомӯзон қисми панҷум ба охир мерасад. дар ин ҷо мо бо шумо 30 луғатро дида биромадем ва ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки ин луғатҳоро агар як бор дида аз худ накарда бошед, ҳатман такроран бинед ва дафтарҳои худ ба қайд карда албатта дастур кунед, зеро ки луғатҳо ҳар рӯз дар гуфтугӯ дар забони русӣ истифода бурда мешавад. ман бо шумо лутфулло элмуродов будам. дар канали мо подписатсия карда ба видео лайк монданро аз хотир набароред. хайр. ассалому алайкум. ман шуморо ба онлайн курси забони русӣ дар 3 моҳ даъват мекунам. бо кӯмаки ин курс шумо метавонед забони русро дар муддати 3 моҳ омӯзед. барои ба курс дохил шудан ба ҳамин номерҳое ки дар экран маълум аст бо тариқи телеграм муроҷиат кунед. агар ба шумо маълумоти пурра дар бораи курс дар кор бошад, шумо метавонед ссилкае ки дар описании ҳамин видео истодааст бо тариқи ҳамон маълумоти пурраро дар бораи курс пайдо кунед. ассалому алайкум. анакнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои навомӯзон менависед. программаи мо ҳамин тавр аст. значоки программа ҳамин тавр аст. ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. ё ки набошад ссилкае ки дар описанӣ ва дар
комментарий ҳамин видео шудааст, бо тариқи ҳамон низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. Албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст.